Австрия омадаем. Ана ҷада ҳаво камтар. Ҳамин раҳҳои сирхе ки мебинед, ин раҳ барои великай. Гӯтем ҳаниҷа барои одам. Ай чорта чӯ дизайн кардем. Халиҷам часпондиам, картарам кардиам. Ҳар хел. Бад нест инҷа ҳеҷ дасозай. Не зафираи тоҷикӣ. من зафира забина дастахдом ман ҷуфт сагам тоҷик мегирам. Мардуми Аврупо бисёртар чӣ дастар истифода велик бисёр мебаранд. Дар раҳни метроро дидам чӣ боша гуфта як супермаркет буда, гипермаркет. Бе мошинаи ма нигоҳ мекунем. Инҷа телпакҳоро бинем. Ин телпаки сиёҳ 100 евро. 1200 сом. Ту формаки мебинем бачаҳо. Нархҳо арзон буда. Ин шарф нақш маълум аст нест 75 евро. 800 сом омад. Иншам 800 сом. Ахираш ҳамин курткачаш ай шарф намоида арзонтар аст. 75. нархҳо ба худо. Ин қандакон 81 евро. Аллоҳ қолаи бибигул маҳкам кунад. Did they finish? Close, yeah? Only I want to see. I want to video. After half minute we will come. Okay. Okay. No, you go. Because only I do video. Sorry. Thank you for шарфш, курташ, ҳама чизе ки дар бадани ҳамин манекен дастай, ҳамаш нархош ҳастай. Хулоса гап камина 300 чанд евро мешавад. Ҳамаш ба забони туркия, не ки дизайнои форсӣ ҳам дора. На атласи тоҷикӣ. Ҳамин дизайни атлас беҳад монанда. I am foreign people. Can I do video? No problem. Where from? Turkish. Oh, okay. I am from Tajikistan. This is all design from my country. You know? Persian tipi. You have orange tipi Persian. This is Persian orange tipi, yeah? Yes. Yine çi forsi price? 10,000. Euro. Oh. 10,000 euro. You have this in this place? No? Okay. Ана ҷое ки қолин гуфтам ку мефурӯшанд. Инҷо омадам як бародари афғонистонӣ ки форсиро балад аст, форсиро хуб медонад, мега ки дар ҳамҷо мега қолинои тоҷикӣ ба даст тайёр карда шуд. Дастбоф. ҳасти нишон метиҳед ман як бор бинум ино. Хоб. Биём аз шуморо камера кунам. Машҳур мешед дар Тоҷикистон. Шумо дар ҳамин шаҳр доред дукони дигаритон? Дар ҳамин шаҳр аст ё ки дар дигар шаҳр аст? Се дар ҳамин шаҳр? чанд дукон доред? Бисёр доред? ҳамагӣ сета доред? моҳробандо 6000 евро дигустод. Худои ин нархаби. О, ана калисои фасон ана мерама. Ози бародари афғон гуфт ки анҷа бура якта хушрӯ аст. Ана дар киноҳо ма дидам, дар онҷо намедонам Италия буд ки ҷода будам хеле шаҳри майдакдам ба зеб сохта. Болошо нигоҳ кунед. Мардум маъин маълум мешад ки ёки ягон лифта ёки ягон чизи дигар. Ҳама инҷа тозагӣ, ободӣ, зебогӣ, расмгирӣ. Beautiful. инҷа аспора беҷа бӯи асп мекунад. Инҷа додам бисёр буданд.